фронтмен ё овозхони рақами яки гурӯҳи лителбиг эля прускин аз зодаи тоҷикистон манижа сангин ки имсол русияро дар озмуни мӯътабари евровидении дуазоуб бо таронаи рашан умен намояндагӣ мекард пуштибонӣ кард ва онҳоеро ки манижа ва таронаи вайро ба боде интиқод мекашиданд ва танҳо фикри худро дуруст мешуморанд фашист номид ба шумо чӣ шудаст мардум шумо ба ин духтар барои як суруд часпидед манижа таронаашро нашр кард ба фикри шумо ин ахлот аст ахлот дар мағзи сари шумост дар ин тарона нест дар мағзи сари шумост гуфт иля прускин ба пуштибонӣ аз манижа иля прускин гуфт касе ҳақ надорад эҷодиёти як нафари дигарро ба чунин шакл маҳкум кунад ҳар нави эҷодиёт ҳаққи вуҷуд дорад бояд рафтори бад маҳкум карда шавад на эҷодиёт таъқир ва изҳори назар ду чизи комилан мухталиф аст гурӯҳи литлбик ки як таронааш беш аз н миллиард тамошобин ҷамъ овардааст мебоист соли дуазоуб0 русияро дар озмуни евровидени намояндагӣ мекард вале соли гузашта ин озмун ба далели коронавирус доир нашуд соли дуазубк ин гурӯҳ аз ширкат дар сабқат барои дарёфти рохат дар ин озмун даст кашид русияро дар евровидени дузуб1к овозхони бисту нӯҳсолаи зодаи тоҷикистон манижа сангин намояндагӣ мекард интихоби манижа ба ҳайси намояндаи русия дар озмуни евровидения дар он кишвар мавҷи вокунишҳои манфӣ аз ҷумла аз ҷониби бархе шахсиятҳои шинохтаро ба вуҷуд овард бадбинон худи инро ки русияро дар озмуни асосии мусиқии аврупо як зодаи тоҷикистон намояндагӣ мекунад зери шубҳа гузоштанд манижа сангин дар посух гуфт муносибати бадбинона ба пирӯзии ӯ ҳамчун як нафари зодаи тоҷикистон нишон медиҳад ки мушкили миллатгароӣ ва бегонабадбинӣ дар русия дар сатҳи ҷиддӣ вуҷуд дорад дар ниҳоят манижа дар евровидении 2021 ки дар ротердами ҳолленд доир шуд дар байни чляк довталаб ҷойи нумро ба даст овард клипи таронаи russian women бо 1с млли00 тамошобин дар ютuбканали евровидени аз ҳама пуртамошобин шуд ва ҳунарнамои манижа дар марҳалаи ниҳои озмун бо 16 миллион тамошобин ҷойи семро ба даст овард